дар як ҷавон писар се духтар мувофиқ мегардидаед. Салом алейкум. Салом алейкум. Тинч хуб? Хуб баро хубай. Ҳамон тарафа тинч. Чӯ кади? Шишти? Дӯстам як савол. Чанд раз дар сари ман як савол меояд. Айни ҳол дар кишвари мо дар як ҷавонмард чанд духтар туғари меоянд? Дӯстам, ман дирӯз сайтҳои интернетиро нигоҳ кардам. Дар як ҷавон писар се духтар мувофиқ мегардидаед. Дар як ҷавон писар се духтар. Значит ман айни ҳол арӯс надорам, кадом сагара 6 арӯс дорадам. با امر تقدیر در کشوری روز عاشق شدم من